салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метавонад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. дӯстони азиз, фасли баҳор омада истодааст. Бисёр мехоҳед футболкаҳо, обув ва спортивкаҳои зебо бо сифати аъло ва истеҳсоли Туркия дошта бошед. пас дӯстони азиз, ман интернет-магазини худро кушодам ки ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дастафка дорем. молҳои моро метавонед дар Instagram Шермардон шоп тамошо кунед ва либоси интихоб кардаатонро дар муддати кӯтоҳ равон мекунем. инчунин барои заказ кардан дар номери ватсапи рӯи экран буда нависед. ислом Махачев имсол барои камарбанд мухориба хоҳад кард. ислом истисно намекунад ки дар сурати пирӯзӣ бар Дрю Добер ӯ метавонад барои камарбанди қаҳрамонии сабуки UFC то охири соли равон мубориза барад. ва инчунин ислом дар бораи карьераи худ изҳороти хеле баланд дод ки биёед якҷоя мешунавем. ман имсол бояд ба ҳар ҳол се задухурд ба анҷом расонам. дар сценарияи хуб агар пас аз ин задухурд онҳо ба ман ягон нафареро аз топ 5 диҳанд, он гоҳ ман фикр мекунам ва имсол метавонам барои камарбанд мубориза барам. аммо ҳамааш аз UFC вобаста аст. онҳо метавонанд ҳар сол касеро хоҳанд чемпион мекунанд, гуфт Ислом. албатта изҳороти ҷиддӣ аст, аммо ман аслан ба он бовар дорам, зеро Ислом дар як сол 2 бор ҷангид, аммо соли гузашта на он қадар ҷиддӣ буд. аз ин рӯ вақти бозгашт аст. шумо чӣ фикр доред? имконияти чемпион шудан дорад? фикртона ҳатман дар комментария нависед. яке аз варзишгари муваффақи тоҷик Нурулло Алиев бо рекорди 5-0 мухорибаи навбатии худро дар вазни нимсабук бо варзишгари рус Кирилл Крюков, ки рекордаш 8-1 мебошад, дар созмони IMC Fight Night мегузаронад. ёдовар мешавем ки мусобиқаи IMC Fight Night 100 10 апрел дар шаҳри Москва баргузор мешавад. мо бошад ба варзишгари тоҷик муваффақиятро таманно мекунем ва умедворем ки дар ин муҳорибааш ғолибиятро ба даст меорад. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.